Силсила филми «Хиёнат» ин яке аз филмҳои рӯи даст омад, ки бо факту далелҳои бисёр ҳам қавӣ ва рад нашаванда исботи худро ёфт, ки дар ҳамон солҳо дар ҳақиқат ҳизби наҳзат бар сари халқи тоҷик он бадбахтӣ овард, ки дар таърих онро ҷанги шаҳрвандӣ ном мебаранд. Ва азияти он ҷанг ва хунрезиҳое, ки ҳизби наҳзат дар он солҳо кард, то имрӯз мардуми тоҷик аз он таҳлука, аз он воқеат бо як рӯҳияи афтода ва он ҷавонҳое, ки дар он ҷанг ғорамарг шуданд, то ҳолиам оилаҳои тоҷик заҳри он ҷангро чашида истодаанд. Ва аз ин рӯ мо ҳангоми тамошои он филм ба ҷавонҳо талқин кардем, ки бинед чунин бадбахтҳо, чунин номардҳо бар сари халқи тоҷик чунин мусибати сахте овард, ки то ҳол мардуми тоҷик аз таъсири он берун шуда наметавонад ва оилаҳое ҳастанд, ки то имрӯз талхии он ҷанги шаҳрвандиро чашида истоданд. Мебинем иштироккунандагон ва ташкилкунандагони ин ҷанги шаҳрвандӣ ин асосан аъзоёни ташкилоти террористии ҳизби наҳзат мебошанд, ки онҳоям парвардаҳои хоку оби Тоҷикистон мебошанд, лекин ба хотири амалӣ кардани нақшаҳои разилонаи худ ва ба даст овардани маблағ бар сари халқи тоҷик ин ҷанги шаҳрвандиро оварданд. Ва дар ягон вақту замон, дар ягон таърих гувоҳ аст, ки ҳар як амале, ки бо некӣ мисол гирем ба роҳ монда шавад ё бо бадӣ, албатта ки ва ё мардум ва ояндаи мо онро бо ҳамон номе, ки ҳаст, бо ҳамон кори неке ё кори баде, ки иҷро кардааст, онро ёд мекунанд. Дар ҳақиқат ояндаи мо ё мардуми ҷавонони мо албатта ки ҳизби наҳзатро бо ҳамон гандагӣ ё бо ҳамон рӯсиёҳое, ки дар таърихи Тоҷикистон падид омад, ёд мекунанду бас.